خوشا جان چی اوقات شما настроение набудagi boy tinchmi xudosh chi ovqat не чего настроение ласко вай азизи ҳамсоямо ҳайко хуштомона шумо ки дугона бо сразу гап назанед ман просто шунда мондамда случайно гуфтам худаш не гап намезанам гӯй чи овқат хуштомонаш ва ёнашонаки ҳамсояшон мехешон бин намедонам ким ба дар бораи ман гап задиян имрӯз ман то заказ кардед ку шумо маракава ҳамона гуфтиян ки вай ҳамсояи келинаш чӣ пухта наметонанд вай фақат фасон шуда намедонанд фақат дарс рафта намедонанд халос ҳамон маракавашон ба ҳамон мантошон заказ кардаги буданд худаш пухтагини келинашон чӣ пухта наметонанд ва ё адасташ чӣ намебиёд гуфтиян хай ман туи заказ кунем мо коршон чи мо ба ногоҳ ани ва ё рафта заказ кардосими ман туи заказ накунидам нағз мешуд ман накунед гуфтаги будам ку омадама дару мепазам гуфта будам баъд аз дарс не чиво заказ накунем будааст ойла ойли мо хона хони мо чизе кор ки хоҳем мекунем ма аваҳо писта кор мекунам асло дилатон ғаш накунед дилатон ба нагиред ҳозира замон ба ҳама магазинҳо ҳаст заказ мекунӣ оварда метиҳад самбӯсаи мантоҳоям заказ мекунӣ оварда метиҳад пазак када шишта 3 соат сари сурфу цеда кор будусу кадосим зиқ нашавед шумо кен пошоҷони ман будиги ҷово зиқ нашед ман ягон киса намемонам ки шумои ранҷонад даже фарзандам фаҳмидидми ман мегӯям де келини ман бо ин келин ёвичи ябор мегӯям ҳам дарсаш боспед мекунад ҳам кори хонаи кадам ба ишо поискать надо как моя невестка ассалому алайкум апаву хоҳарони азиз ҳар яке шуморо ба компанияи фаберлик ба кор даъват мекунем кори компанияи фаберлика хубияш дар чист духтаро дар он аст ки дар сари мо ягон хоҷае нест ки фалон соат кор кун гӯяд ё ки ягон хоҷае нест ки мо бо додувой карда фалон қадар кор кун гӯяд мо занҳои хонашин кай вақти холигӣ ёфтем ҳамон вақт телефон кати кор мекунем духтаро интернета баромада баромад кардан дар кор нест маълумоти олӣ лозим нест духтаро забони русия донистан дар кор нест кор бениҳоят осон аст духтаро чӣ хел карда маош гирифтана ба шумо мегӯям ман бриллиантови директори компанияи фаберлик ҳастам ман 9 сол шуд ки дар ин компания кор мекунам модари 3 фарзанд ҳастам худо ба шукр ки зиёда аз 15 000 сомон дар 21 рӯз маош мегирам агар шумо ҳам хоҳед аз хона набаромада зани хонашин шуда баробари фарзанднигоҳкунӣ баробари корҳои хона бо вақтҳои холигитон ба кам кор кунед ва маошҳои ҳамин хеле беҳтарин гиред ҳамин номери ватсапи ман бовар дорам ки шумо дар муддати кӯтоҳ як зани муваффақ мешавед ки аз хона набаромада дар бари фарзандатон дар бари шавҳаратон метавонед ки соҳиби кор соҳиби маошҳои беҳтарин шавед